Бо арзи салому адаб хидмати бинандаҳои арҷманд ба охирин барномаи дар масири варзиш хуш омадед. Дар ин барнома перомуни нукоти барҷастаи ҳунари ҷудои варзишгарони тоҷик ҳарф мезанем. Ҳамчунин хоҳем дид, ки дар соли гузашта ҷудоварзони мо чӣ масиреро паймуданд то ба шоистагӣ бирасанд. Аз унвони қаҳрамонии Шодмон Ризоев дар чемпионати Осиё ва Уқёнусия то аввалин нуқраи Тимур Раҳимов миёни сангинвазнҳо ва беҳтарин партоби Муҳаммадраҳим Сарахонов дар листи топ ипонҳои грандслами ҷудо. Моро ҳамроҳ бошед. Соле ки гузашт дар таърихи гӯштини ҷудои тоҷик саҳифаҳое рақам хӯрд, ки собиқа надошт. Дар ин мустанади вижаи ҷудо дар соле ки гузашт муҳимтарин саҳифаҳои ҷудои тоҷик дар соли 2021-ро варақ хоҳем зад. Аз оғози соли 2021 мусобиқоти варзишии дохили кишварӣ ва байналмилалӣ пайгирӣ шуданд. Аз ҷое шурӯъ хоҳем кард, ки мусобиқоти фаслҳои ҷудои IJF алорағми тақвим оғоз шуд. Мусобиқоти ситораҳои ҷудо мастерс, ки мебоист авохири соли 2020 баргузор шавад, дар оғози соли ҷорӣ дар шаҳри Давҳаи Қатар доир шуд. Иштироки ҷудоварзони тоҷик дар ҳар давра аз фаслҳои ҷудои ҷаҳонӣ муназзам ба чашм мерасид. Акнун ҳамааш аз рӯи тартиб. Мусобиқоти мастерс ҳар вақта дар охири сол ба нақша гирифта мешуд, гузаронда мешуд, чун бо сабаби беморӣ ва дигар чизо ба аввали сол партофта шуд. Мақсад аз охири 2020 аввали сол 2021. Ин бо маълум аст, ба бигем ки варзишгарон ба бисёри мардум ҳатто ки чӣ хел мусобиқа дар кадом сатҳ қарор дорад. Фикр мекунам аз мо се варзишгар буд. Бисёртар Тимур Раҳимов дар ин мусобиқа ҳунарнамоии хуб кард ва сазовори ҷои панҷум гашт. Фикр мекунам дар чунин мусобиқа хеле натиҷаи хуб ба ҳисоб меравад. Моҳи январи соли 2021 дар мусобиқаи байни ситораҳои ҷудои ҷаҳон, ки дар шаҳри Дохаи давлати Қатар баргузор гардид, аз ҳисоби рейтинг мо дар он ҷо даъват шуда будем, рафтем, иштирок кардем ва ман тавонистам, ки бар ҳарифони пурқуввати худ, ҳарифи якумам аз давлати Австрия буд, ӯро мағлуб намудам. Ба даври дуюм, ки ҷоизадори бозиҳои олимпӣ аз давлати Исроил буд, бо ӯ қозмоӣ намуда дар Golden Score қозмоиро буридам. Аҳсан ба ин истеъдод, аммо топ додан дар кор, топ додан дар кор. 10 сония метавонад Темур Раҳимов дар марҳилаи чаҳорякниҳоӣ. Ҳамин тартиб Темур Раҳимовро дар марҳилаи чаҳорякниҳоии рақобатҳо мебинем. Дӯстони азиз, муборак шавад. Ва дар даври тасаллобахш роҳат ба медали биринҷӣ яке аз ҳарифони пурқувват, ки аз давлати Корея буд, соли 2019 дар қаҳрамонии ҷаҳон байни калонсолон медали биринҷиро ба даст оварда буд. Ман ӯро мағлуб намудам. Кӯшиш кунад он захвати боло. Бале, бале. Муваффақ шуд. Бале, Вазари. Вазари ҳамин бале, ба Сайкоми. Сайкоми ваза. Ва гузаштан ба Сайкоми, бале. Аммо бубинед, чӣ зебо иҷро кард Темур. 10 сония, 10 сония. Истеъдод ва ба ҳамин тартиб барои ҷои сеюм ҳарифам аз давлати Украина буд, ки бо як усул маро бо усули вазари маро мағлуб намуда, ӯ сазовори ҷои сеюм шуд ва ман бори дуюм буд дар ин мусобиқаи бузург иштирок карда будам ва сазовори ҷои панҷум гаштам. Агарчи Темур Раҳимов дуюмин варзишгари тоҷик буд, ки ба мақоми панҷуми мусобиқоти ҷудои мастерс расид, вале миёни сангинвазнҳои тоҷик аввалин фарде шуд, ки ба ин мақом даст ёфт. Ҳамин тавр Темур Раҳимов бо касби 648 холи муҳим барои касби саҳмияи бозиҳои олимпӣ соли ҷорӣ гоми устуворе бардошт. Дар дуюмин рӯзи рақобатҳои грандслами Телавив нигоҳҳои алоқамандони ҷудои тоҷик ба ду паҳлавон Сомон Маҳмадбеков ва Беҳрӯз Хоҷазода духта шуда буд. Сомон Маҳмадбеков, ки як давр озод буд, дар даври дуюм ҳарифе аз Лаҳистон Адам Стодолскинро аз пеши рӯ бардошт ва дар даври сеюм аз ҷудокори Беларус Вадзим Шока шикаст хӯрд. Ҳамчунин дар рӯзи поёнии рақобатҳои ҷудои грандслам дар Телавив чашми умеди ҳаводорони ҷудои кишвар ба сангинвазнҳои тими миллӣ духта шуда буд. Дар ин рӯз Комроншоҳи Устопирён дар вазни то 90 килограмм дар даври аввал озод буд ва дар даври дуюм ҳарифаш аз Перу Юта Галаретаро бо ин амалкарди зебо мағлуб намуд. Ва дар даври дуюм бо ҳарифи ошно Мамадли Меҳдиев аз Озарбойҷон бо се шидо мағлуб шуд. Шакар Маҳмад Мирмаҳмадов бошад даври аввалро бо осонӣ пушти сар гузошт. Ҳарифи навкоре аз кишвари мизбон Итаҳно Ороро бо ин наҳваи рақобат мағлуб кард. Ва дар даври дуюм бо ҳарифи ҳолландӣ Юр Спайкерс рӯбарӯ шуд. Спайкерс бо дурахшандагӣ дар фануни саропо Шакармаҳмадро аз даври рақобатҳо ҳазф кард. Аммо дар миёни сангинвазнҳо кори Тимур Раҳимов беҳтар буд. Ӯ дар даври аввал Ерасил Кажибееви қазоқро бо вижагии маҳорат аз техникаи зарбаҳои мағлуб намуд. Дар даври дуюм бар ҳарифи австриягӣ Ҳеги Стефан вохӯрд. Стефанро бо ҳамон равиши қаблӣ, ки дар мастерзи Давҳа мағлуб карда буд, аз садди роҳ бардошт. Натиҷаи мусобиқотро бигем, чун мо медал ба даст наовардем, бигем ки барои мо мусобиқоти чӣ хел бебарор бигем монд, чун варзишгарони мо қариб ки пурра ҳамаи даста иштирок доштанд, аммо мутаассифона мо ягон нишоне ба даст наовардем. Аммо Тимур дар чаҳорякниҳоӣ рӯёрӯи ҳарифи қудратманде аз Гурҷистон, қаҳрамони ҷаҳон ва Аврупо Гурам Тушишвили истод. Дар ин мубориза ба рағми кори фавқулодаи Тимур, Тушишвили бо иҷрои сареи фанни партобӣ як вазар гирифт ва ба ин натиҷа паҳлавони мо ба рақобати шанси дуюм рафт. Дар рақобати тасаллобахш Тимур бо ҳарифи қудратманди дигар Рой Майер аз Нидерландия дасту панҷа нарм кард. Аммо бо вуҷуди шикаст, Тимур бо ишғоли зинаи ҳафтум бо холҳои радабандии олимпӣ 260 холи дигар зам намуд. Натиҷаи хубе аз гомҳои нахустини Шаҳбоз дар арсаи рақобатҳои ҷаҳонии ҷудо бархост. Ростӣ, вақте ки ман дар Грандслами Ташкент сазовори ҷои панҷум гаштам ва худамро дар он ҷо дар панҷонаҳои беҳтарин дидам, парчами худамро вақте ки дидам он ҷо Тоҷикистон навишта муаррифӣ шудааст, хело ба ман ангеза дод ин чиз. Хело хушҳол шудам. Баъде ки аз Ташкент омадем, ман мехостам ки машқу тамрини худро зиёд кунаму парчами миллати худро баланд бардорам. Дар ин ҷо мутаассифона варзишгарони мо ягон медал ба даст наоварданду фақат Шаҳбоз Сайдаброров дар вазни 60 кило тавонист ки барои ҷои сеюм қуввозмоӣ кард, аммо бохт мутаассифона. Ин мусобиқоти Ташкент бигем ки як барои мо як кашфиёти дигар варзишгарон низ буд, чун мо албатта боварӣ надоштем ки аз Шаҳбоз ки бар мисол то чунин дараҷа қуввозмоӣ мекунад. Албатта Шаҳбоз Сайдаброров дар он ҷо хеле як ҳунару маҳорати худ нишон дод ки баъдан бо дар дигар мусобиқот бо соҳиби медал ҳам гашт. Паҳлавони наврӯстаи тоҷик Шаҳбоз Сайдаброров, паҳлавоне ки сафараш ба мусобиқоти ҷаҳонии ҷудо берун аз диққати баъзеҳо буд, аммо ӯ аз аввалин ҳузураш дар сайри ҷаҳонии ҷудо ҳамчун як варзишкори бо истеъдод аз худ дарак дод. Қудрату тавони Шаҳбоз, ки дар Грандслами Тошканд ба исбот расида буд, дар Тифлис ҳам бо азму хашм ва қасди яке аз медалҳо ба саҳнаи рақобат баромад. Дар рақобати аввал дорандаи 5 тиллои гран-при ва ноибқаҳрамони ҷаҳон Шарофиддин Лутфуллоеви узбекистониро бо ду вазари аз сади роҳ канор гузошт. Ҳарифи дуюмаш аз Юнон Сава Каракизиди бо сабаби шикастани муқаррарот ё хансукомаке аз идомаи мусобиқа маҳрум шуд. Дар чаҳорякниҳоӣ бо ҳарифе бозанда шуд, ки ӯро дар сарзамини худаш мағлуб карда буд. Комрон Нуруллоев, ҳарифе аз Узбекистон. Аммо бо ин вуҷуд ба қуввозмоӣ тасаллобахш рафт ва барои шанси дуюми медали биринҷӣ ҳамоварде аз Украина Олег Вередябаро бо иҷрои ду фани хобида дар Невазя мағлуб кард ва ба рақобати нишони биринҷӣ рафт. Шаҳбоз барои аввалин нишони бошарафи ҳирфаи худ бо эътимоди зиёд болои татами рафт ва ҳарифе аз Нидерландия Торнике Ҷакедеро қудратмандона бо як фани партобии коши гурума мағлуб кард, як имтиёзи ширини ипонро насиб шуд. Натиҷаи хубе аз гомҳои нахустини Шаҳбоз дар арсаи рақобатҳои ҷаҳонии ҷудо бархост. Вақте ки ман ба ин орзуям расидаму дар Грандслами Тифлисӣ парчами худамро дар он ҷо парафшон дидам, ба ман беҳтарин ангезае ки дар ҳаёт шуд ана ҳамин буд. Дар ин ҷо медали биринҷии Шаҳбоз бигем барои мо як беҳтарин дастовард буд, ки ҳатто бовариам надоштанд баъзе мураббиёву коршиносони ҷудо. Фикр мекунам, ин мусобиқот низ барои ҷудои кишвар хеле як лаҳзаҳои хотирмон монд, чун мо медали биринҷии медали аввали биринҷии солро, биринҷии грандслами солро мо ба даст овардем, чун дар вазни 60 кило, ки бори аввалин буд барои варзишгарони тоҷик, Шаҳбоз Сайдаброров ба даст овард. Ҳозир бошад бисёртар машқу тамрин меҳнат карда истодам, ки мисол барои роҳхати олимпӣ, барои бозиҳои олимпии Токио 2021 роҳхат ёбам. Мехоҳам, ки дар он ҷо парчами миллати худро парафшон созам. Шаҳбоз исбот кард, ки боз як орзуву рӯёи олимпӣ барои тими миллии Тоҷикистон аст, аммо дар сурате ки ба ҳамин раванди пешрафт идома диҳад. Гурҷистон рост мо ба Анталия сафар кардем, ба давлати Туркия, бо Шаҳбози Комроншоҳ Устопириён ва Тимур Акмал Муродов низ аз Тоҷикистон ба онҷо омаданд. Фикр мекунам, ҳамин грандсламҳое ки монданд дар аввали сол пеш аз бозиҳои олимпӣ буд, чӣ қадар варзишгарон ҳама чун талош мекарданд барои холҳои бозии олимпӣ, ҳама бояд тайёриҳои хуб меомаданд ба ин мусобиқот. Мутаассифона мо дастаи мо низ дар ин мусобиқот ягон нишон ба даст наёвард. Гранд-слам чун холҳои зиёд медод барои бозиҳои олимпӣ, ҳатто панҷум шани бисёр як холҳои муайянеро ба бозии олимпӣ медод. Фикр мекунам, ин панҷум шани натиҷаи хуб буд, ҷои панҷум барои варзишгарони мо. Темур Раҳимов, варзишгари 23-солаи тоҷик, барои ба даст овардани нишони биринҷӣ талош мекунад. Барои мубориза барои медали биринҷӣ бо Лукас Крпалек, ки ду карат қаҳрамони бозиҳои олимпӣ, ду карат қаҳрамони чемпионати ҷаҳон аст, бо ӯ қувваозмоӣ кардам ва бо як бо усулҳои фан маро мағлуб намуд ва ӯ медали биринҷӣ насиб гашт ва ман дар он мусобиқа ҷои панҷум шудам. Чемпионати ҷаҳон ҷудо бисёр дар як мураккаб сахт мегузарад, дар сатҳи баланд. Мутаассифона варзишгарони мо натавонистанд сазовори медал гарданд, аммо ҷои ҳафтум Темур Раҳимов дар он ҷо сазовори ҷои ҳафтум гардид, ки дар чемпионати ҷаҳон натиҷаи хуб ба назар мерасад. Аввалин шуда ҳариф ба болои татами афтид. Иҷрокунандаи усул Темур Раҳимов буд, вале доварон инҷо хулоса мекунанд, ки ҳар ду варзишгар дар як замони они воҳид ба болои татами дарафтиданд. Ба қаҳрамонии ҷаҳон, ки дар шаҳри Будапешт баргузор гардид, сафарбар шудем ва бар ду ҳарифи худ ман дастболо шудам ва бо яке аз ҳарифони пурқувват аз Федератсияи Русия Тамерлан Башаев қувваозмоӣ намудам ва бо як саросимагии худ дучор шуда бо як усули вазари ман мағлуб шудам, аммо ман метавонистам, ки дар ҳамон қувваозмоӣ пирӯз шавам, лекин бо иштибоҳе ки ман кардам дучори бохт шудам, зиқ шудам, нороҳат шудам ва баъдан ба ҳарифе, ки дар давраи тасаллобахш маро аз Ҳолланд бо ӯ бояд қувваозмоӣ мекардем, ман худро асабоямро ором карда натавонистам. Баъдан ман қувваозмоиро бохтам ва ман дилпур будам, ки дар ҳамин қаҳрамонии ҷаҳон бояд ман медал бигирам, зеро ман ҳам ҷисмонан, ҳам тактикан, ҳам техникан бениҳоят дар як сатҳи баланд қарор доштам. Вақте ман қувваозмоиро бохтам, зинаи ҳафтум, ки пеш аз қаҳрамонӣ, пеш аз бозиҳои олимпӣ ягон мусобиқа хел осон намегзарад, ба мо холҳои зарури олимпӣ баргузор гардид, аммо бо зинаи ҳафтум, ки ман гирифтам, бо ҳамон зинаи ҳафтумам ман саҳмияи бозиҳои олимпиро, роҳхати бозиҳои олимпиро ба даст овардам ва хушбахт шудам, ки орзуи деринаи ман, ки иштирок кардан дар бозиҳои олимпӣ буд, ҷомаи амал пӯшид. Муҳимтарин рӯйдоди варзишгарони олам бозиҳои Олимпии Токио дар соли 2021 баргузор шуд. Дар ин форуми бузурги варзишгарони сайёра 4 ҷудокори мо саҳмияи олимпӣ касб карда иштирок намуданд. Агарчи натиҷаи ширкати ҷудокорон чашмгир набуд, вале хотироти ба ёд монданӣ дошт. Яке аз дастовардҳои шоёни мо он аст, ки дар ин сол, ки соли олимпӣ буд, мо бори нахуст дар таърихи соҳибистиқлолии мамлакат тавонистем яку якбора соҳиби 4 роҳхати олимпӣ аз намуди ҷудо гардем. Ин дастовард нисбат ба дигар намудҳои варзиш хело фарқкунанда буд, зеро ягон намуди варзиши дигар дар кишвар натавонист соҳиби роҳхати мустақим ба бозиҳои олимпии Токио 2020 гардад ва паҳлавонони риштаи ҷудои мамлакат, алалхусус Сомон Маҳмадбеков, Акмал Муродов, Комроншоҳ Стопирён ва Темур Раҳимов тавонистанд дар маҷмӯъ соҳиби 4 роҳхат гарданд. Бори аввал буд, ки аз намуди ҷудо яку якбора 4 нафар дар бозиҳои олимпӣ иштирок намуданд. Новобаста аз оне ки ҷудокорони мо дар он ҷо соҳиби медали ифтихорӣ нагардиданд, лекин худи ҳамон баромадан, худи ноил гаштан ба рӯхати олимпӣ худ як дастоварди бузург аз намуди ҷудои кишвар мебошад. Рӯйдоди бигем ки сол барои варзишгарон рӯйдоди асосии ин бозии олимпӣ 2020 дар Токио буд. Албатта варзишгарони мо меҳнати зиёд кардан, роҳхат ба даст овардан. Ин бигем ки бори аввал буд, ки 4 варзишгар, 4 ҷудокор дар бозии олимпӣ иштирок мекард. Ба ман муяссар гардид, ки ман парчами Ҷумҳурии Тоҷикистонро дар яке аз бонуфузтарин мусобиқаҳои ҷаҳонӣ, ин бозиҳои олимпӣ аст, ки ба ҳар як варзишгар муяссар намешавад, ки парчами Ҷумҳурии Тоҷикистонро баланд бардорад ва миннатдории худро ба асосгузори сулҳу ваҳдат, пешвои муаззами миллат, президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон мерасонам барои боварӣ карданашон. Ва ман дар якумин бозиҳои олимпӣ будам ва парчамро баланд бардошта мо дар кушодашавии мусобиқа гузаштем. Баъд аз бозиҳои олимпӣ фаслҳои ҷудои ҷаҳонӣ пайгирӣ мешуд. Ҷудоварзони номошино таътил доштанд. Бо истифода аз ин фурсат ҷудокорони мо дар чанд давраи ҷудои ҷаҳонӣ ҳузур пайдо карданд ва ҳамчунин ба дастовардҳои таърихӣ мушарраф шуданд. Иштироки пайопайи ҷудоварзони мо дар давраҳои охири ҷудои ҷаҳонӣ натиҷаи чашмгир дошт. Яке аз чунин грандслами ҷудо дар Боку ва дигари охирин рӯйдоди ҷудои ҷаҳонӣ дар Абузабӣ буд. Дар ҳар дуи ин грандсламҳо хотироти ба ёд монданӣ рақам хӯрд. Моҳи ноябр дар мусобиқаи Гранд Слам Баку, ки дар давлати Озарбойҷон мусобиқа гузашт, мо дар он ҷо рафтем, иштирок кардем. Дар даври аввал ман озод будам, бар ду ҳарифи худ дастболо гаштам ва аввалин маротиба аз ҷудокорони тоҷик роҳхат гирифтам ба финали Гранд Слам. He's a real find, and he's left-handed. There's the Ouchi. Oh, look at that. Scores a Wazari. Ва дар ҳамон ҷо қӯзмоӣ карда, дар қӯзмоии финалӣ ман қӯзмоиро аз давлати варзишгар аз давлати Ҷопон буд, қӯзмоиро бохтам ва ман сазовори медали нуқра гаштам. Бо вуҷуди он ки Тимур Раҳимов дар финал бозанда буд, вале дар даврони соҳибистиқлолии кишвар аввалин ҷудокори сангинвазне шуд, ки аз мусобиқоти Грандслам медали нуқра ба даст меорад. Тимур агарчи дар финал бозанда шуд, вале ба нишони нуқрае расид, ки дар ифтихороташ ҳанӯз набуд. Ва дар таърихи навини Грандслам, ки бигем мегузарад, ин медали нуқра бори аввал буд Темур Раҳимов ба даст овард. Фикр мекунам, ки аз ҳисоби ки бигем якумин медали нуқра буд, беҳтарин барои варзишгарони мо буд, барои Темур Раҳимов. Яке аз лаҳзаҳои ба ёд монданӣ, яъне фаромӯшнашаванда, ин ҳамун партофти Сарахон Муҳаммад Раҳимов, ки ҳатто дар рӯйхати беҳтарин иппонҳо шомил гашт. Фикр мекунам, ҳамин ҳаст. Аммо вақте ки дар мусобиқа ман қатъиям дидем, ки якум хатои қатъиям меёб, ман ба худ хулоса мақсад мондам, ки нақша кашидем, ки ҳамин хел бояд ман бикунам. Омада кора кардам, кор барор гирифт. Look how determined Stirpu is. High concentration, knows what he wants here. Sarakanov, oh, what an ashiwaza that was! A kuriashi, and he takes both the legs away there, and it's all over in seconds. It's these kind of moments that makes judo so special. He caught him absolutely cold. Вақти мо баъди вескашӣ, пеша вескашӣ мебироям, акм ҳарифи ман кияй? Мадум ки якм ҳарифам Стерпу Виктор аз давлати Молдовия. Ман ба худам гуфтам, ки ба худам гуфтам, ки мақсад ҷисмонӣ бақувватай, айма бақувватай, бояд майрам ашиарай истифода барам. Ман пешакӣ чӣ карда будам, ки бояд амирам хел кунам. Бале, ту аввалин касе ҳастӣ, ки дар 7 сония дар ҳамин мусобиқот рекорд гузошт. Яъне намегӯям рекорди ҷаҳонӣ, вале рекорде буд дар мусобиқоти Грандслами Боку. Ва эҳсосотат баъд аз ин чӣ гуна шуд? Оё и як нав ҳисси рӯҳиябахш медиҳад ба варзишгар? Бале, хелеам хурсанд шидам. Хабар муддати 2 сол гӯшӣ намегирифтам, 2 сол зиёд. Якум мусобиқа, мусобиқаи Грандслам Баку бо ман рафтам. Дар онҷо яке аз ҷудокорони беҳтаринро дар 7 сония мағлуб кардам. Хеле барои ман фоидаовар, яъне ман хеле хурсанд шидам худам. Мусобиқаи Грандслами Абудаби низ барои мо бисёр бобарор омад, чун бори аввал сета медал аз чунин мусобиқот Грандслам бигем, ин бисёр чизи хуб аст, натиҷаи хуб аст. Фикр мекунам, бисёр бобарор омад барои варзишгарони мо, чун Маҷидов Ҷаҳонгир, Темур Раҳимов медали биринҷӣ ва Комроншоҳи Устопириён бошад, медали нуқра ба даст овард дар ин мусобиқот. Ҳамзамон Комроншоҳ Устопириён низ тавонист якчанд дастовардҳои назарраси худро ва яке аз дастовардҳои шоёни худро дар ин сол, ки соҳиби медали нуқраи Грандслам гардид, ки Грандслам нисбат ба дигар мусобиқотҳо мавқеияташ ё ки худи ҳамон радабандиаш баландтар аст. Яъне дар собиқаи варзишии худ бори аввал ӯ тавонист то ба марҳилаи финалӣ барояд ва дар он ҷо дар баробари Тимур Раҳимов бори аввал ба кишвари мо медали нуқраро ба ватан орад. Хушбахтона барои ман муяссар шуд, ки дар хазинаи медалҳои худ як медали Грандсламро ворид гардонам. Ин барои ман дар Грандслами Абудаби дар давлати Имороти Муттаҳидаи Араб дар вазни 90 килограмм сазовори ҷои дуюм шудам, соҳиби медали нуқра. Ин барои ман хеле як рӯҳияи баланд дод ва ин моро дошта наметавонад ва мо боз ҳам дар оянда машқҳои дастаҷамъиро хуб гузаронда. Ба мусобиқаҳои навбатӣ, ки аз моҳи май шурӯъ мешавад, барои гирифтани холҳои зарурӣ ба бозии Олимпии Париж 2024 кӯшиш мекунем, ки хуб тайёр дида дар мусобиқаҳо иштирок карда давлати худро намояндагӣ кунем. Дар ин раванд метавон дастоварди чандкаратаи Темур Раҳимовро низ қайд намуд, ки вай тавонист ҳам дар силсила мусобиқотҳои ҷудои ҷаҳон, ҳам дар Гранд-слам ва ҳам дар Гран-при соҳиби мақомҳои ифтихорӣ гардад. Дар мусобиқаи ҷамъбастӣ, ки дар Абудаби баргузор гардид, мо сафарбар шудем ва ман бо дили пур рафтам ва бо гуфтам, ман аввалин медали тиллои Гранд-сламро бояд ба ватан биёрам ва бо ҳамин ниятмон рафтем. Барои ҷои сеюм ҳарифам аз давлати Русия буд. Бо ӯ қуввозмоӣ кардем. Дар вақти асосӣ моро ғолиб муайян накард ва дар даври дар вақти тиллоӣ бо як усули зебо ман тавонистам бар ҳарифи худ аз боло шаваму соҳиби медали биринҷӣ шавам. Аз як лиҳоз гӯем, ман хурсанд будам, зеро дар 10 рӯз 2 медали Гранд-слам ман дар ҳамин соли 2021 дар 9 мусобиқаи берун аз ҷумҳурӣ иштирок кардам ва дар 6 мусобиқа ман ба медал наздик меомадаму медал гирифта наметавонистам ва дар 2 мусобиқа, ки ман иштирок кардам, 2 медал ба даст овардам ва шукри Худо кардам, ки хай дар 10 рӯз 2 медали Гранд-слам ба ман насиб гашт. Яке аз муҳимтарин рӯйдодҳои ҷудо дар соли 2021 барои ҷавонони мо мусобиқоти қаҳрамонии ҷудои Осиё ва Уқёнусия буд. Дар рӯзи поёнӣ ду паҳлавонони мо ба финал расиданд, ки ин ҳам саҳифаи тозае дар таърихи ҷудои тоҷик ба ҳисоб мерафт. Чемпионати Осиё Уқёнус, ки дар Бейрут, шаҳри Бейрут, давлати Лубнон баргузор гардид, тими наврасон ва ҷавонон бисёр хуб ҳунарнамоӣ карданд. 8 медал аз ба даст оварданд варзишгарони мо ва дар ин 8 медал бигем, ки медали тиллоро, ягона медали тиллоро Ризоев Шодмон ба даст овард дар вазни 81 кило. Ҳамзамон бояд қайд намуд, ки дар соли сипарӣ гардида дар маҷмӯъ ҷудокорони тоҷик дар ҳама сину сол ва вазн дар маҷмӯъ соҳиби 19 медали ифтихорӣ аз мусобиқотҳои байналмилалӣ гарданд. Ҷавонони ҷудоварзи кишвар тавонистанд дар мусобиқоти қорравӣ соҳиби мақомҳои ифтихорӣ гарданд ва умеди хуберо барои ҷудои кишвар дар ояндаи наздик ба ҳамаи мо ва мухлисони ҷудо, ки дар кишвар хело зиёданд, бахшанд. 5 рӯз мусобиқа давом ёфт. 2 рӯзи аввал наврасон гӯштин гирифтанд. Дар ҳамон ҷо ман тамошо кардам. Рӯзи якуме, ки наврасон гӯштин гирифтанд, суруди миллии Узбакистон, суруди миллии Қазоқистон, суруди миллии Корея дар он ҷо буд ва суруди миллии худамонро ягон бор нашунавидем. Суруди миллии худамон ягон бор танинаандоз нагардид. Ва рӯзи дуввумам ҳамин хел шуд. Варзишгарони мо як то сеюм карданд, як то дуюм карданд, суруди миллӣ ҳам танинаандоз нагардид. Ва рӯзи севум якум рӯзи рақобатҳои ҷавонон буд, ки дар ҳамон рақобатҳои ҷавонон мо 3 медали биринҷӣ ба даст овардем. Суруди миллии мо дар рӯзи севумам танинаандоз нагардид ва рӯзи чорум варзишгарони аз 81 кило боло будам ва ман худам ба худам савол додам ва ба худам мақсад мондам, ки ҳамин рӯзи ахирони мусобиқа аст, ман бояд ҳамин парчами миллии азизи худамонро баланд бардорам. Ва хушбахтона ҳамин кор шуд. Бо ҳамроҳи Муҳаммадҷон Абдуҷалилов ба вохӯриҳои финалӣ баромадем ва ҳамин хел шуд, ки ман ба Муҳаммадҷон Абдуҷалилов ба воситаи як вазари ғолиб омадам ва суруди миллии азизамон танинаандоз гардид. Худ ба худ ҳадаф мондаам, ки дар ҳамин олимпиадаи соли 2024 дар Парижи Франсия баргузор мегардад. Бар ҳамин мусобиқа тайёриҳои худамро дар сатҳи баланди байналмилалӣ мехоҳам кунам ва бар ҳамин мусобиқаҳои Гран-при, Гран-шлем, чемпионат Азия, чемпионат ҷаҳон сафарбар шавам ва холҳои олимпиро ҷамъ кунам, дар ҳамин Олимпиадаи Токио 2024 ширкат варзам. Аз хурдӣ орзу мекардам, ки бозиҳои олимпиро рафта бинам, вале ман ба ман вақте гуфтанд, ки пешвои муаззами миллат туро парчамбардор гуфта интихоб кардааст, ба ёдмондатарин рӯйдод ҳамин буд, ки вақте кушодашавии мусобиқа тими мунтахаби Тоҷикистон мегӯянд ва парчам дар дасти ман буду аз қафои ман, аз пушти ман варзишгарон буданд, мураббиён буданд. Ҳамин 2021 фаромӯшнашаванда яке аз рӯзҳои беҳтарини ҳаётам. Парчам дар дасти ман буду ман дар бозиҳои олимпӣ будам. Фикр мекунам, ки беҳтарин сол буд ин соли 2021. Ҳамин тавр, соле ки гузашт дар таърихи гӯштини ҷудои тоҷик пур аз шигифтиҳо ва дастовардҳои шоёни таҳсин буд. Бо поён расидани соли 2021 ва шурӯи соли 2022 мелодӣ барои ҳаводорону варзишгарони кишвар аз тарафи худ ва ҷамъи ҳамкоронам дар бахши техникӣ орзуи оғози хуш ва муваффақият мекунам.